ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи зеҳни сунъӣ ки яке аз соҳаҳои ояндадор дар самти иқтисодиёти кишвар маҳсуб меёбад ҳамоиш баргузор гардид. тадбири мазкур бо дастгирии Вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шуда нахустин озмоишгоҳи он бо номи Таҷрабт ба фаъолият шурӯъ кард. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. форуми зеҳни сунъӣ дар доираи таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид ки ин яке аз пешрафтатарин самтҳои технологияи нав мебошад. дар чорабинӣ роҳбарони вазорату идораҳо, намояндагони бахши хусусӣ, шарикони рушд ва коршиносон иштирок намуданд. зимни чорабинии мазкур иштирокчиён ин тадбирро дар рушди иқтисодиёти кишвар нег маънидод карданд. зикр гардид ки зеҳни сунъӣ ин бузургтарин система дар соҳаи иқтисодиёти ҷаҳон буда имрӯз рушду нумӯ карда истодааст. инчунин иштирокчиён оид ба тадбирҳои амалинамоии ин соҳа ҷиҳати пешбурди иқтисодиёти мамлакат ва тарзу корбарӣ дар раванди мазкур ибрози назар намуданд. лабораторияи зеҳни сунъӣ ин аввалин озмоишгоҳ дар Осиёи Миёна мебошад ва коршиносон бо пиёда намудани тарҳи мазкур корро дар ду марҳила ба роҳ мондаанд. мақсади ҳамаи мо он аст ки зеҳни сунъӣ ки яке аз пешрафтарин самтҳои технологияи нав мебошад, онро дар Тоҷикистон ворид намоем ва тибқи истифодаи зеҳни сунъӣ дар оянда Тоҷикистон тавонад пешрафти иқтисодии худро беҳтар намояд. барои мо боиси ифтихор аст ки имрӯз кишвари мо дар самти пешрафти зеҳни сунъӣ қадамҳои аввали худро барпо намуд. зеҳни сунъӣ ин як самти технология аст ки дар он системаҳои компютери метавонанд мисли одам фикр кунанд ва қарор қабул кунанд. ва дар дунёи имрӯза мо дида истодем ки зеҳни сунъӣ ин дар давлатҳои пешрафта акнун нав ворид гардида истодааст. то соли 2030 тибқи ҳисоботи экспертон зеҳни сунъӣ ба иқтисодиёти ҷаҳонӣ 15.7 триллион доллари амрикоиро ворид менамояд. яъне зеҳни сунъӣ имрӯз ин яке аз бузургтарин соҳаҳои иқтисодиёти ҷаҳон мебошад ва ин бузургиш бояд зиёдтар шавад дар солҳои омода истода. лабораторияи зеҳни сунъӣ Таҷрабт AI аввалин лабораторияи зеҳни сунъӣ дар Осияи Марказӣ лабораторияи зеҳни сунъӣ Таҷрабт AI аввалин лабораторияи зеҳни сунъӣ дар Осияи Марказӣ мебошад ва мо дар ду раванд корбарӣ менамоем. аввал ин сохтани барномаҳои зеҳни сунъӣ ва дуввум ин тайёр намудани кадрҳои боистеъдод дар соҳаи зеҳни сунъӣ. зикр гардид ки айни замон дар доираи тарҳи мазкур як қатор мафҳумҳо аз қабили сиёсати давлатӣ, фалсафа, бозор, технологияҳои молиявию бонкӣ ва дигар соҳаҳо ҷиҳати истифодаи васеъи технологияҳои иттилоотӣ амалӣ гардида корбарии электронӣ ба роҳ монда шудааст. имрӯз яке аз барномаҳои мо ин барномаи скоринги тайскор мебошад. ин скоринги зеҳни сунъӣ мебошад ки тибқи он бонкҳои мамлакат қарзҳои худро тибқи автоматикӣ дар асоси таҳлили маълумотҳои 735 000 ҳамватанони мо бо ҳаҷми 4 миллиард сомонӣ метавонанд қарор қабул кунанд оиди пешкаш кардани қарзҳои хурд ё на. яъне дар 17 минтақаи кишвар имрӯз дар 17 ноҳия ҳамдиёрони мо аз қарори зеҳни сунъӣ қарзҳои хурдро ба даст оварда истоданд. баромадкунандагон ҳамчунин дар мавзӯъҳои пешбурди рақамикунонӣ дар иқтисод ва тиҷорат, нақши технологияҳои зеҳни сунъӣ дар рушди иқтисоди рақамӣ, ояндаи автоматикунонии тиҷорат, тамоюлоти технологияҳои молиявӣ ва рақамикунонӣ дар Тоҷикистон мулоҳиза ва андешаҳои худро баён намуданд. дар ҷамъбаст изҳори итминон карда шуд ки аз ҷониби вазорату идораҳои дахлдор бахши мазкур дастгирӣ ёфта дар самти бартараф намудани монеаҳои пешгирикунандаи рушди соҳа дар ҷумҳурӣ чораҳои иловагӣ андешида мешаванд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар шаҳри Душанбе маросими ифтитоҳи озмоишгоҳи банақшагирӣ ва устувории шаҳри Хорух дар назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд. озмоишгоҳи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва филиали агентии Оғохон оид ба макони зист муҷаҳҳаз ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд.
дар маросими кушодашавии озмоишгоҳи нав ки бо техникаву таҷҳизоти муосири соҳавӣ таъмин мебошад, тазаккур дода шуд ки иқдоми мазкур дар доираи барномаи устувории шаҳри Хоруғ амалӣ карда шуд. гуфта шуд ки ҳамкориҳои гуногун самти Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони руш самар меорад ки ифтитоҳи ин озмоишгоҳ натиҷаи ҳамин муносибот аст. инчунин зимни ҳамин маросим бо иштироки раиси Кумитаи меъморӣ ва шаҳрсозии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Саид Зуайдзода ва намояндаи шарикони руш созишномаи шарикӣ ба имзо расид. тазаккур дода шуд ки баланд бардоштани тадбирҳо оид ба паст намудани хатарҳо, зидчии стратегии аҳолӣ ва мутобиқсозии шаҳр ба тағйирёбии иқлим аз қисматҳои аслии тарҳи мазкур ба ҳисоб меравад. ҳадаф аз татбиқи ин барнома эҷод кардани намунаи нақшаи қобили амалисозии шаҳри устувор дар шароити нуқтаҳои баландкӯҳи аҳолинишини Тоҷикистон ё дар манотиқи гуногуни Осиёи марказӣ буда самаранокии он собит шудааст. озмоишгоҳи ба нақшагирӣ ва устувории шаҳри Хоруғ дар назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таҷҳизоту дастгоҳҳои рақамии насли нав таъмин буда барои омӯзиш гирифтани мутахассисони ҷавони кумита муфид мебошад. ҷонибҳо зимни маросим аз идомаи ҳамкориҳои густурда дар бахшҳои меъмориву шаҳрсозӣ ибрози андеша карданд. дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд ваксинакунонии қишрҳои алоҳидаи аҳолӣ оид ба коронавирус ҷараён дорад. Тадбири мазкур таҳти таваҷҷуҳи кормандони масъули сохторҳои зертобии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ амалӣ шуда, муроҷиати шаҳрвандон барои эмгузаронӣ беш аз пештара рӯ ба афзоиш дорад. Зеро сокинон хуб дарк карданд, ки танҳо эмгузаронӣ метавонад василаи камтаъсир кардани сироятёбӣ аз коронавирус бошад. тафсилоти бештар дар шарҳи ҳамкорони минтақавии мо. дар шаҳри Конибодом гузарондани ваксинасияи аҳолӣ низ аз умраи тадбирандешиҳоест, ки дар саросари мамлакат тибқи нақша ба роҳ монда шудааст. бо мақсади пешгирӣ аз пайдоиш ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ, хусусан COVID-19 дар шаҳри Конибодом низ маъракаи ваксинагузаронӣ идома дорад. айни замон дар шаҳри Конибодом кормандони соҳаи маориф ваксина қабул карда истоданд, зеро баъди чанд рӯзи дигар соли нави таҳсил оғоз мегардад. инчунин кормандони шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Конибодом дар қисмҳои ҳарбӣ, табибон, кормандони фарҳанг, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом ва аҳолӣ низ ба эмгузаронӣ фаро гирифта шудааст. сокинони аз 18 сола боло баҳри пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус COVID-19 ваксина гузаронида мешаванд. ҳамарӯза дар марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ ва тариқи хона ба хона садҳо нафар шаҳрвандон дар маъракаи эмгузаронӣ иштирок мекунанд. аз санаи 17 июни 2021 инҷониб дар маркази мо маъракаи эмгузаронӣ муташаккилона гузаронида шуда истодааст. дар ин маърака аҳолии шаҳри Конибодом сарҷамона бо аз марказҳои саломатии шаҳрӣ, коркунони тиб, коркунони фарҳанг, муаллимо ва коркунони ҳукумату коркунони шӯъбаи корҳои дохилӣ ба маъракаи эмгузаронӣ омада эмгузаронда истоданд. имрӯз омада ваксина гирифтам. ҳар як шаҳрванд бояд барои саломатии худаш ва аҳли оилааш омада ваксина гирад. ба фикри ман ин роҳи пешгирӣ аз беморӣ эмкунӣ мебошад. раҳмат ба ҳукумати ҷумҳурӣ ки ҳамин эмкуниро ташкил карданд. мо миннатдор. ҳоло бо дастрасӣ бо ваксина дар ҳама шаҳру диҳоти Конибодом маъракаи эмгузаронӣ бар зидди бемории COVID-19 муташаккилона ба роҳ монда шудааст. ба гуфти директори маркази иммунопрофилактикӣ Назира Бойматова, эмгузаронӣ дар шаҳри Конибодом то имрӯз зиёда аз 37%-ро ташкил медиҳад. барои гузаронидани иммунизатсия 74 нафар кормандони тиб, 43 ваксинатор ва 31 нафар табибони оилавӣ аз семинарҳо гузаронида шуда соҳиби сертификати эмгузаронӣ шуданд. ба гуфти ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ва вазорати тандурустӣ, агар мардум ваксинаро саривақт қабул намояд, боварӣ дорем, ки сатҳи ин беморӣ коҳиш меёбад ва мумкин пурра аз байн равад. гузориши Наимҷон Юнусов, Собир Аюбов аз шаҳри Конибодом барои барномаи Навид. дар натиҷаи заминларзаи санаи 10 июли соли равон дар ноҳияи Тоҷикобод 4 муассисаи таълимӣ хароб гардида буд.
бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин шабу рӯзҳо тадбирҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур бо суръату сифати баланд идома доранд. аз ҷумла тибқи иттилои ҳамкорони минтақавии мо феълан тадбирҳои сохтмонӣ дар муассисаи таълимии рақами 18 давом дошта, дар назар аст ки он рӯзҳои наздик мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. ساختمان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 18 دهه مزار بالای جامعه دهاتی لنگر شوی نقطه توجیک‌آباد که بر اثر زمین لرزه پورا خراب گردیده بود، این روزها بنای مؤسسه از نو با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده ایستاده است. مؤسسه تعلیمی دارای 12 صنفخانه برای 240 نفر خواننده پیش بینی گردیده است. عین حال کارهای ساختمانی در بنای مؤسسه تعلیمی با صفت بلند ادامه داشته، همه شرایط برای پیش بردن کارهای ساختمانی پیش بینی گردیده است تا ساختمانچان در مهلت معین گردیده کارهای ساختمانی را به انجام رسانند. در نتیجه آفت‌های طبیعی که دهم ایول سال 2021 رخ داد، 4 مؤسسه تعلیمی ما پورا خراب گردیدند. از آن جمله مؤسسه تعلیمی رقم 18، مؤسسه تعلیمی رقم 21 دهه سمندره، مؤسسه تعلیمی رقم 22 دهه بوستان و مؤسسه تعلیمی رقم 42 دهه کولی کران. حاضر از حساب حکومت جمهوری تاجیکستان دو مؤسسه تعلیمی ما از حساب دیرکسیون ساختمانی انشاءات‌های حکومت جمهوری تاجیکستان که علاوه 80% کارها در آنجا انجام داده شده استند و یک مؤسسه تعلیمی دیگر رقم 20 از حساب وزارت معارف جمهوری تاجیکستان و مؤسسه تعلیمی رقم 42 از حساب مبلغ‌های حکومت نوحیه برقرار کرده ایستادند که روزهای نزدیک این مؤسسه‌های تعلیمی ما پورا برقرار میشوند و خواننده‌های ما هم با سال نو تحصیل پورا فرا گرفته میشوند. در بنیاد مؤسسه 40 نفر ساکنان با کار جلب گردیدند. ساکنان دهه مزار بالا از دستگیری حکومت جمهوری اظهار منتداری می‌نمایند. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف کارهای ساختمانی در 3 مؤسسه تعلیمی جامعه دهاتی لنگریشا ادامه دارند. من شخصا از نام خود و از نام همه همدهگان دهه مزار بالا منتداری خود را با حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگاه اجرایی ساختمان‌های نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان می‌رسانم که در دوام کوتاه یک بنای زمانوی ساخته علاقه 80% کار به انجام رسیده است. جشن 30 سالگی سالار دولت جمهوری تاجیکستان صاحب یک بنای نو زمانوی و پرحشمت می‌گردیم. ساکنان ناحیه بنیاد مؤسسه نو را در این دهه کوهستان از دستگیری‌های حکومت جمهوری نسبت ساحه معارف ارزیابی نموده آن را همچون تحفه حکومت جمهوری در عرفه جشن استقلال دولتی با خوانندگان این موضع دوردست ارزیابی نمودند. аз тарафи кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон дар вилояти хатлон аз гардиши ғайриқонунӣ миқдори махсусан калони маводи нашъаовар мусодира карда шуд. шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби ҳамкасбони мо. аз ҷониби гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуд. гурӯҳи калони қочоқбарони афғон сарҳади давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ғайриқонунӣ убур намуданд. ҳангоми вуруди ғайриқонунии сарҳад қочоқбарон ба амри гурӯҳи фаврӣ итоат накарда аз силоҳи оташфешон тир кушоданд. дар натиҷаи задухурди мусаллаҳона қочоқбарони афғон тоб наоварда ба самти вулусволии чайёби вилояти тахори ҷумҳурии исломии афғонистон фирор намуданд. дар ҳафти аз назаргузаронии ҷои ҳодиса 4 борхалтаи полиэтиленӣ ки дар дохили он 46 баста воситаи нашъадори навъи ҳашиш, 1 баста воситаи нашъадори навъи афюн мавҷуд мебошад дарёфт гардид. ҳамзамон дар мавзеи мазкур зимни ҷустуҷӯиҳои иловагӣ 1 борхалта ки дар дохилаш 3 қутии пластикии дорои моддаҳои психотропии навъи метафетамин, 1 селофани сафед дар дохилаш 8 адад ҳабҳои рангашон гулобӣ ва 1 қутии коғазӣ дар дохилаш маводи бӯи махсус доштаи воситаи нашъадори навъи афюн дарёфт ва мусодира карда шуд. аз ҷониби шӯъбаи тафтишотии гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон нисбат ба қочоқбарони афғон бо моддаҳои 200 қисми 4 банди д, 289 қисми с ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.
дар доираи бозиҳои сафари бурднок ғолибони Сити Корт барои ин ҳафта муайян гардиданд. Дар ҳафтаи 16-уми бозии мазкур 18 намуди тӯҳфаҳои арзишманд моликони худро пайдо карданд. Гузориш дар ин бора. инак боз як гурӯҳ аз истифодабарандагони низоми электронии пардохти роҳгиро дар нақлиёти мусофирбарии автомобилии истифодаи умуми шаҳри Душанбе яъне Сити Корт соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ гардиданд. Ин ҳафта барои истифодабарандагони тарофаҳои донишҷӯ, таҳфифӣ ва хушомадед 1 адад телевизор, 2 адад сабати обҳои сиёма, 12 адад кортҳои бонки нақлиётии Душанбе Сити ки дар ҳисоби ҳар яки онҳо 50 сомонӣ аст барои бурд пешниҳод шуда буданд. این به من یک مویه افتخار است که در شهر دوشنبه زیاده از 1 میلیون نفر زندگانی میکند و از بین آنها من صاحب چنین تحفه گشتم و بردی اساسی حالا در پیش ایستاده است. به شما هم توصیه میدهم که از چنین کارت استفاده بوده صاحب تحفه گردید. барои истифодабарандагони тарофаи наврас бошад 1 адад самакати барқӣ, 2 адад сабати обҳои сиёма гузошта шуда буд. Самакати барқиро Малика Каримова ки дер боз дар орзуи чунин як ашё буд соҳиб шуд. ман аз корти нақлиётӣ истифода бурда соҳиби тӯҳфа шидам электросамака. ба шумо ҳам тавсия медиҳам ки аз корти нақлиётӣ истифода бурд кунед. ёдовар мешавем ки дар доираи бозии сафари бурднок лоиҳаи корти шаҳрӣ ба шахсоне ки пайваста роҳгирои худро тариқи кортҳои нақлиётӣ пардохт мекунанд ғолиби тӯҳфаҳои арзишнок мегарданд. иқдоми мазкур то 5 сентябр идома мекунад. шумо низ аз имконияти мавҷуда истифода намуда тӯҳфаҳоро бурд намоед ва аз ҳама муҳим соҳиби бурди асосии автомашинаи сабукрави Hyundai Accent гардед. ҳамасола дар ҳафтаи охири моҳи август ки ба соли нави хониш наздик аст, миёни кормандони соҳаи маориф ба хотири масъалагузорӣ кардани мушкилиҳои соли гузаштаю давраи нави таҳсил машварат баргузор мегардад. чунин як ҳамоиш дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо иштироки васеъи маорифчиён гузаронида шуд ки ҳамкорони мо аз рафти он гузориш омода карданд. пеш аз оғози машварати августӣ меҳмонону мизбонон аз намоиши дастовардҳои соҳаи маориф ва илми ноҳия дида намуда ба кори дастӣ ва эҷодиёти омӯзгорону хонандагон баҳои қаноатбахш доданд. дар намоишгоҳ масъули тахайюлоти бои муҳассилин ва омӯзгорон дар бахшҳои гуногун аз фанҳои таълимӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. дар ин баробар усулҳои нави таълим тавассути китобҳои дарсӣ, аёниятҳо, дастурҳои методӣ ва кори хаттии хонандагони болоёқат пешкаши иштирокдорони машварат гардид. баъд аз боздиди намоишгоҳ раиси ноҳия ва меҳмонон бо хонандагони болоёқат ки дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналхалқӣ ширкат варзиданду сазовори ҷойҳои намоён гаштаанд мулоқот намуда ба онҳо тӯҳфаҳои пуливу ашёҳои таълимӣ тақдим намуд. сипас дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо иштироки собиқадорони соҳа роҳбарону омӯзгорони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия ҳамоиш баргузор гардид. нахуст мудири маориф ба сухан баромада аз бурду бохти соли хониши сипарӣ гардида ва нақшаҳои давраи соли нави таҳсил ёдовар шуда зикр дошт ки давоми соли таҳсили 2020-2021 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанҳои дақиқ 24 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда 3 медали тилло, 6 нуқра ва 15 медали биринҷӣ ба даст оварданд. хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар озмун ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаҳои фании хонандагон иштироки фаъолона доштанд. қайд кардан ба маврид аст ки дар соли сипаришуда дар олимпиадаи ниҳоии ҷумҳуриявӣ хонандагон бо 24 ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гардиданд. зимни суханронии хеш раиси ноҳия қайд дошт ки баланд бардоштани сатҳу сифати дониш дар муассисаҳои таълимӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб мешавад ва барои расидан ба ин мақсад дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. ҳамин аст ки имрӯзҳо хонандагони мо дар олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пайваста ҷойҳои намоёнро ишғол намуда эътироф ва қадрдонӣ карда мешаванд. дар кори ҳамоиш зикр гардид ки дар
олимпиадаи байналмилалие ки моҳи апрели соли ҷорӣ баргузор гардид 39 нафар толибилмони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда 18 медали тилло, 13 медали нуқра ва 8 медали биринҷӣ ба даст оварданд. ҳамчунин 50 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба даври вилоятии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст роҳ хат гирифтанд. ҳамзамон чанде аз омӯзгорони собиқадор назди ҳозирин суханронӣ намуда тақвият бахшидани равобити оилаву мактаб ва баланд бардоштани ҳисси масъулияти падар модар дар таълиму тарбияи фарзандро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд. мо омӯзгорон барои хонандагонро дар рӯҳияи дӯстдоштани ватанпарварӣ, хештаншиносӣ, аз худ намудани донишҳои муосири ҷаҳонӣ тарбия намоем. дар охири машварати августӣ ба 2 омӯзгори собиқадор унвони аълочии маориф, ба як қатор омӯзгорони ботаҷриба ва ба онҳое ки дар таълими дурусти хонандагон саҳми калон гузоштаанд сипосномаву ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва шуъбаи маориф тақдим карда шуд. дар маркази маъмурии вилояти суғд шаҳри хуҷанд озмуни вилоятии нон ва маҳсулоти нонӣ таҳти унвони «Нон шудам, шоистаи ҳархон шудам» доир карда шуд. дар озмун нонпасҳо тарзи тайёр кардани нони тоҷикӣ ва дигар маҳсулоти аз орди гандум тайёршавандаро пешниҳод сохтанд. ҳакамони озмун маҳсулоти нонӣ ҳамчунин ороиши дастурхони намояндагони шаҳру ноҳияҳои вилоятро тамошо карда ба ҳунари волои катбонувони тоҷик баҳо доданд. тафсилот дар ин бора. дар қасри фарҳанги суғдиёни маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд даври вилоятии озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ таҳти унвони «Нон шудам, шоистаи ҳархон шудам» бо шукӯҳу шавомати хоса баргузор гардид. озмуни мазкур ҷиҳати иҷрои банди 27-уми ҷадвали баргузории фестивал, намоиш, иду озмун ва анъанаву ҳунарҳои мардумӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 ки бо амри асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯй кор омадааст доир гардид. ҳадафи баргузории озмун эҳёи анъанаҳои миллӣ, оммавигардонии суннатҳои беҳтарини нонпазии ниёгон, тарғиби эҳтиром ба нон, марди деҳқон ва ҳунарҳои нонпазӣ, намоиши пухтани намудҳои навъҳои гуногуни нони минтақаҳои вилояти суғд ва ба наслҳои оянда мерос гузоштани тарзу усулҳои пухтани нонҳои гуногуни миллӣ иброз гардид. озмун 3 давраро дар бар гирифта даври аввал дар шаҳру навоҳӣ, даври дуюм бошад дар маркази вилоят ҷамъбаст гардида даври сеюми озмун ҷумҳуриявӣ мебошад. аъзои ҳакамон ва иштирокчиён аз рӯи номинатсияҳои маҳорати омодакунии нон ва сифати он, огаҳӣ аз тарзи пухтани намудҳои гуногуни нон баҳогузорӣ карданд. озмуни вилоятӣ «Нон шудам, шоистаи ҳархон шудам» даври дуюм аз тамоми манотиқҳои вилоят баргузор гардида истодааст ки ҳамаи ғолибони даври аввал аз рӯи зиёда аз 100 намуди нонро дар ин мизҳо намоиш доданд ва аз рӯи 5 бахше ки тибқи низомномаи қарори раиси вилоят ба тавсиф расидааст дар ин ҷо муаррифӣ менамоянд. барно иброҳимова нонпаз нест, лекин мисли дигар занони тоҷик аз хурдсолӣ нон мепазад. беш аз 45 намуди маҳсулоти ордиро барно пухтаву аз шаҳри Панҷикент овардааст. маҳсули дастони ӯро не дар мағозаву не дар ягон хонадон дидан мумкин аст. тарзу усули пухтани чунин маҳсулоти ордиро ӯ аз модар ва бибиаш омӯхтааст. барно имрӯзҳо чунин нонҳоро фақат тариқи фармоиши дӯстону наздиконаш дар иду айёмҳои миллӣ мепазад. мо ин нонҳоро дар дигар ҷойҳо кам мепазанд. мана ин нона мо дар таги қӯр кулчапазака монда, болои кулчапазака хамира тайёр намуда, баъд ҳама чизе ки мехоҳем, мана инҷа ба чомоқ аст, чомоқ, мағзи чомоқ аст, аз мағзи чомоқа чӣ карда монда, баъд кулчапазака даруни қӯр монда тасфонда, баъд мепазӣ. ина нони кулчаи тагалобӣ мегӯянд. тагалобӣ мегӯянд. майнаш нони дегӣ. мо хамира бо равған мешӯрем. баъд дега метасфонем, аловаша паст мекунем. сони ба монда, баъд мулоим кара пухта мегиримша. алоби паст мепазем. ин алоби баланда месӯзад. баъд дарунаш намепазад. ҳозир ина кушои дагар мағзаш пухтагӣ. занони деҳаи сабаҳи ҷамоати деҳоти лангари ноҳияи кӯҳистони масчоҳ нонҳои аз ҳама калонро мепазанд. барои тайёр кардани чунин нон
онҳо об, шир ва равғанро истифода мебаранд. дар ин деҳа нонро аз маҳсулоти табиӣ дар кӯҳистони Масчоҳ парварида омода месозанд. Таманно Авизова ҳар ҳафта як маротиба нон мепазад. дар танӯри нонпазӣ ӯ то 5 дона нони калонро ҷой медиҳад. ҷараёни омода кардани чунин нонҳои калон то 2 соат вақтро мегирад. ба миқдори зиёди орди кашонида нигоҳ накарда, дар деҳаҳо ва минтақаҳои кӯҳӣ осиёҳои обӣ ва истеҳсоли орд боқӣ мондааст. Одина Алиев ҳунари аҷдодӣ ва осиёи обӣ аз гузаштагонаш меросмондаро қадр мекунад ва мехоҳад фарзандонаш дар оянда ин пешаро идома диҳанд. аз соли 99 сол ман дар ҳамин ҷо кор мекунам. аз деҳаҳои иштошу мебиёд, валғунд мебиёд, падаск мебиёд, ва вақт агар ғала дошта бошанд ҳамин қишлоқҳо ҳамаш мебиёянд. аз сабақ, табуш, садкушанди 1 тонна орд мекунам. ҳамин 100 килош 5 кило орд ҳақ мегирам. аз бобоҳои калонамо мондагӣ Мелик Фаррох гуфтагӣ одам будай. аз вай бачаш Мелик Занфар мондай. аз Мелик Занфар ба ман мондай. то ҳоли ман кор кардам. новаш аз чӯбин буд, тунакаш кардам аз ҷест. чархаш аз чӯб буд, оҳнинаш кардам. дигар ин нишини худша. дар анҷоми озмон ғолибон бо тӯҳфаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадрдонӣ гардида иштирокчиёни беҳтарин ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. мақсад аз баргузории озмуни нон шудам, шоистаи ҳархон шудам, эҳёи анъанаҳои миллӣ, тарғиби эҳтиром ба нон ва ҳунари нонпазӣ, намоиши пухтани навъҳои гуногуни нон ва ба наслҳои оянда мерос гузоштани тарзу усули пухтани он мебошад. дар доираи ин тадбир даҳҳо навъу намудҳои нонро катбонуҳои шаҳри Исфара низ пешкаши ҳозирӣ намуданд. тафсилот дар ин хусус. нон шудам, шоистаи ҳархон шудам. таҳти чунин унвон дар шаҳри Исфара озмуни маҳсулоти нонӣ доир гардид, ки ҳадаф аз он марҷгузорӣ ба нон ва ҳунари нонпазӣ, тарғиби нони тоҷикӣ, намоиши нони минтақаҳои гуногуни кишвар, ҳавасмандкунии шаҳрвандон барои сарфакорона ва моҳирона пухтани навъҳои гуногуни нони хоси маҳал ва ба наслҳои оянда мерос гузоштани тарзу усули пухтани нонҳои гуногуни миллӣ мебошад. дар намоиши мазкур ҳунари волои нонпазҳо ва маҳсулоти нонии корхонаҳо ба таври васеъ муаррифӣ гардид. дар озмун маҳорату истеъдоди катбониҳои шаҳраку деҳот, муассисаҳои маорифу тандурустӣ, корхонаҳо муассисаҳо бори дигар исбот намуд, ки дар Тоҷикистон ба рушди ҳунарҳои миллӣ аз ҷумла ҳунари нонпазӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. хусусан бо шарофати истиқлолияти давлатӣ анъанаҳои фарҳанги миллии мо эҳё гардид ва яке аз онҳо озмуни ҷумҳуриявии нон шудам, шоистаи ҳархон шудам ба ҳисоб меравад. аз роҳандозӣ шудани ин иқдом сокинону меҳмонони Исфара хуш истиқбол намуданд. ин ташаббус бо дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, дар шинохти анъанаҳои мардумӣ ва ба ҷаҳониён муаррифӣ намудани неъматҳои моддии мамлакат нақши бориз мегузорад. муовини раиси шаҳр зимни ифтитоҳи ин намоиш зикр кард, ки лаззати нони тоҷикӣ ва ҳунари нонпазии бонувони тоҷик дар ҷаҳон ҳамтона дорад ва ҳадаф аз баргузории маъракаи имрӯза ҳам арҷгузорӣ ба ҳунари нонпазӣ, тарғиби нони тоҷикӣ ва дарёфти беҳтарин нонпазҳо мебошад. нонпазҳо ба ҳозирӣ тарзи тайёр кардани нони тоҷикӣ аз қабили нони чапотӣ, сатрӣ, кулчаи хурду калон, фатир, таҳмол, орзуқ, фатири қатқат, қалама, ҳалвои сурх ва сафедро пешниҳод намуданд. ҳайати якамон ва сифати нонҳо, таркиб, тарзи омодакунӣ, пешкаши нон, хусусиятҳои табобатии таркиби нонҳо, маҳорати ороиши дастурхони идона ва сарфаю сариштакории иштирокдорони намоиш маҳсулоти нонӣ баҳогузорӣ карда ғолибонро муайян сохтанд. ғолибони озмун бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуда барои иштирок дар озмуни вилоятӣ роҳхат гирифтанд. кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин низ дар озмуни ҷумҳуриявии фарҳангию маърифатии беҳтарин мудир, беҳтарин котиби ҷамоат, беҳтарин ҳусни хат, беҳтарин бойгонӣ, беҳтарин суханвар ва беҳтарин хизматрасон бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. аз рафти ин озмун ҳамкоронамон гузориш медиҳанд.
برای اشتراک و غالبیت در آزمون جمهوریوی فرهنگی و معرفتی بهترین مدیر، بهترین کاتب جماعت، بهترین حسن خط، بهترین بایگانی، بهترین سخنور و بهترین خدمترسان که بین کارمندان بخش‌های ثبت اسناد حالت شهروندی دایر گردیده ایستاده است، در ناحیه شمس‌الدین شاهین آمادگی خوب دیدند. حکمان آزمون نخست از وضع بایگانی بخش ثبت اسناد حالت شهروندی دیدن کرده با جابجاگذاری کتاب‌ها، رفع‌های کتاب و با قیدگیری اسناد بهای بلند دادند. اینچنین خدمت رسانی به ساکنان، اسناد ترتیب داده جماعت‌ها، با حسن خط زیبا نوشتن حجت‌ها، رعایت قاعده‌های زبان تاجیکی در نوشت حجت‌ها با طلبات‌های آزمون جوابگو بود. ادامه آزمون در جماعت دهاتی داغستان گذرانیده شد و هنرمندان این جماعت محصول هنر خویش از جمله چکندوزی و کشیده‌دوزی و غیره را به معرض دید گذاشتند. در تالاری مجلسی کاتب جماعت دهاتی داغستان عقد نکاحی نوخانه‌داران را دایر نموده به یک طفلک نوزاد نیز در حالت تنتنوی شهادتنامه تولد و تحفه سپارید. در ادامه چاره‌بینی فرهنگی معرفتی سردار شعبه ریاست اسناد حالت شهروندی ولایت ختلان و اجرا کننده وظیفه مدیر بخش ثبت اسناد حالت شهروندی ناحیه شمس‌الدین شاهین برآمد نموده نخست حاضران را با فرارسی جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک نمودند. گفته شد که آزمون مذکور نیز بخشیده به این جشن و بلند برداشتن سویه دانش حقوقی شهروندان، بهتر شدن فعالیت کاری کارمندان بخش‌های ثبت اسناد حالت شهروندی روانه گردیده است. در آزمون همه بخش‌های ثبت اسناد حالت شهروندی اشتراک نموده غالبان با افتخارنامه و تحفه‌های وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده می‌شوند. شیرین جان سفرزاده، سیف‌الدین اسماعیلوف از ناحیه شمس‌الدین شاهین برای برنامه نوید. хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар олмон маъракаи эмгузаронӣ аз коронавирус идома дорад. дар ин кишвар акнун наврасони аз 12 сола боло низ ба ваксинатсия фаро гирифта мешаванд. як киштии итолиёвӣ дар баҳри миёназамин даҳҳо муҳоҷири ғайриқонуниро наҷот дод. шарҳи ин ва чанд хабари дигар дар таҳияи ҳамкорони мо. шумораи ҳалокшудагон бар асари заминҷунбии 7